имрӯз филми «Бачаи обии Файзулло Файз» коргардони тоҷик дар ҷашнбораи байналмилалии Бастауи Қазоқистон вориди рақобат шуд. чанд рӯз қабл ин филм дар ҷашнвораи Само дар Шветсия ҷоизаи таваҷҷӯҳи махсуси ҳакамони ин озмунро соҳиб шуд. ин филм дар бораи фалокати эҳтимолии умумибашарии марбут ба хушкидани баҳр қисса мекунад. Вай афзуд, ки худи Бахтиёр Худойназаров дар маҳалли наворгирии филми «Бачаи обӣ» дар соҳилҳои обанбори Қайроқум филми «Падари моҳтобӣ»-ро наворбардорӣ карда буд ва ба ин далел омодасозии саҳнаҳои филми нав мушкили ҷиддие надошт. ман ҳамеша мехоҳам ки як чизҳои масалан озоду ошкора бигӯм, ҳақиқатое ки аз филмҳо дорем. аввалин боре ки трейлери филм ба вуҷуд омад, мо аз як ҷашнвораи хуби даъвати аллакай доштем, ки мегуфтанд ки филм кай ба пуррагӣ омода мешавад, бо ин ҷашнворо даъват бикунем. вале мо ба пуррагӣ ҳамаи корҳои филма анҷом додем. худи Файзуллои Файз ва Сафари Ҳақдод, раиси иттиҳоди синамогарони Тоҷикистон, дар шарҳи чунин комёбии синамосози ҷавони тоҷик мегӯяд, ки мутаассифона то ҳол дар кишвар сохторҳои махсуси таблиғсозии филмҳои ватанӣ вуҷуд надорад. ба гуфтаи вай, коргардонҳо маҷбур мешаванд филмсозиро як су гузошта, машғули пешбурди филми худ дар бозори синамо шаванд. як дӯсти мо аз Эҳрон бо як ширкате дорад, ширкати дистрибуторӣ ин филма ба ихтиёри худаш гирифтааст. ҳунари ҳафтуми инсоният ӯ ба англисӣ аст. ӯ дистрибутор ё ки пахшкунанда оғои Алиризо Шоҳрухӣ ба чандин фестивалҳо ин филми «Бачаи обиро» пешниҳод карда. дар посух ба ин савол, ки чаро худи Тоҷикистон ҷашнвораҳои байналмилалӣ баргузор намекунад, Сафари Ҳақдод гуфт, ки ин амр чанд сабаб дорад. ба гуфтаи вай, дар 2 соли ахир хуруҷи бемории COVID-19 дар ҷаҳон ва минтақа нагузоштааст, ки ҷашнвораи дидори душанбе баргузор шавад. бо ин ҳама, ба иттилои Сафари Ҳақдод, синамогарон умедворанд, ки ҷашнвораи дидор дар соли оянда дар Душанбе ба сурати ҳузурӣ баргузор мешавад.